Абубак? О, боҷи мо хидер шид, ви пӯшиди либоста тиёрӣ. Вай, вай, ома гуфтон, ягон либосои соз пӯшко. Ти тирса мери пеши арӯз? Вай, гил гирифтӣ бираи арӯз? Пу ҳами гилай чӣ хеле гилаиро ту то пеши арӯс мехӯрӣ? Гӯш кун, ҳамамон бемади тем, ото очи арӯз ризояй, ака, додур, хеш тувору ҳамаш ризояй. Духтар гуфтаи камтарактам Абубакр гав мезнам, маъқул шуд, мегирим шу. Фаҳмидӣ? Ҳамин чизе ки гуфтам, ту ҳаморо бугӯ, фаҳмидӣ? Ҳаморо, ягон гапи зиёдӣ гав назан, ки вай ҳами анда гапи зиёдӣ гав зди, тамом, не мега. Фаҳмидӣ? Ҳоли мерем, шуморо тоқӣ мекунем, фаҳмидӣ? Тоқӣ мекунем, ти арӯз медоня чӣ мегиша, чӣ мегиша? Духтарак, дандоноту нишон те. Духтарак, дандоноту нишон те. О, ира дар молбозор, ну бозор гуфтум, бозхарӣ шидӣ, вай ай дандонош мебинӣ, ки ё ки пира, ё шай. Та духтар ба ҳам хали мегӣ, шарманда кадимон, и зангири ту нишид. Вой, оча.